соли 2021 барои Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон соли бобарор буд. Варзишгарони ин ташкилот имсол низ талош доранд то ба натиҷаҳои болотар аз он даст ёбанд. Аз 24 то 29 январи соли ҷорӣ дар шаҳри Абу-Даби, Амороти Муттаҳидаи Араб, чемпионати ҷаҳон оид ба муҳорибаҳои омехта баргузор мешавад ки феълан 18 нафар варзишгари тоҷик барои иштирок дар ин чорабинӣ бонуфуз омодагӣ мебинад. Таваҷҷӯҳ намоед ба матлаби омода намудаи ҳамкорони мо. Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Ҷумҳурии Тоҷикистон аъзои Федератсияи байналмилалии ИМАФ мебошад. Бояд қайд намуд ки дар федератсияи мазкур 120 давлати аъзо мебошад. Соли 2021 барои Ҷумҳурии Тоҷикистон соли хеле пурбарор буд. Федератсия тавонист ки дар якҷоягӣ бо аъзоён ва намояндагони худ як дастаи пурқувватро омода намояд. Мо дар маҷмӯъ дар соли 2021 дар 4 мусобиқаи байналмилалӣ ширкат варзидем ки дар маҷмӯъ 28 медалро сазовор гаштем. Айни ҳол дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Абу-Даби, Амороти Муттаҳидаи Араб баргузор мегардад, тайёрӣ дида истодааст. Чемпионати мазкур аз 24 то 29 январи соли 2022 дар назар аст. ҳайҳати даста аз 18 нафар иборат буда таъминои ҳаррӯза гузашта истоданд барои тайёрӣ ба чемпионати ҷаҳон. Тайёриёт дар сатҳи баланд мебошанд. Дар як рӯз дубор бачаҳо машқ мекунанд, ҳаматарафа омодаанд. Федератсия чи лавозимотҳои чи ташхисоти чизе ки барои машқҳо даркор аст ҳамаша омода кардагӣ, тайёр кардагӣ, таъмин кардагӣ аз витаминизатсия дига ҳама тарафа тайёрам, бачаҳам дар сатҳи баландам. Имрӯз тибқи нақша ҳар охири ҳафта рӯзи ҷумъа мо спарингҳо мегузаронем. Рӯз бачаҳо, ёрдамчиҳо омадан аз дига дастаҳо ки раҳмати калон ба онҳо 2 нафарӣ, 3 нафарӣ омадагианд барои ҳайати даста. Рақобатҳошон бисёртар бошад, пешравиҳошона мебинем, камбудиҳошона мебинем. Баъд бо аз ҳафтаи нав боз нақшҳое ки касе камбудӣ дорад ҳамонро ислоҳ карда бо шумалака мекунем ки дар сатҳи баланд бошанд бачаҳо. Аква мерам бачаҳо шиновариам мекунанд. ҳай масъалаи саунаву массаж ин хел чизошам ҳамаша мо дидагием. Инчунин дар як ҳафта дар ҳавои тоза кросси 17 ё 20 километра мегузаронем. барои кам кардани осебпазирии варзишгар, барои зиёд намудани ҳолати функсионалии варзишгар, барои барқароршавии ҳолати ҷисмонии варзишгар, ҳам ҳолати ҷисмонӣ ва ҳам ҳолати рӯҳии варзишгар мо ҷиддӣ кор бурда истодаем. Мо бо боварии комил гуфта метавонем ки дастаи мунтахаби мо байни мамлакатҳои гуногун сазовори ҷоӣ намоён мешавад. Дастаи мунтахаби мо аз ягон ҷиҳат камбудӣ ё танқисӣ надорад, ба пуррагӣ бо витаминизатсия таъмин ҳастанд, ба пуррагӣ режимҳои хӯрокии онҳо дар як рӯз 3 маротиба ҳастанд. Барои ба пуррагӣ барқарор шудани варзишгарон дар як ҳафта 2-3 маротиба маҳси бадани варзишгаро ва ҳамоми варзишгаро ҳатмӣ гузаронида мешавад. Барои осеб нагирифтани варзишгаро ҳаррӯза тамрини онҳо ҷиддӣ назорат карда мешавад. ба чемпионати ҷаҳон тайёрӣ дестем ба дастаи таҷмав. ҳар як машқи мо бо намуна гузашта аст. ҳар як варзишгар, ҳар як тренер ба максимум выкладываться ҳастанд дар тайёрии мо. хеле ба мусобиқаи бақувват тайёрӣ дидестем. ҳар яки мо боварӣ дорем ки бо дастмородҳои хуб ба ватан бармегардем ва парчами Тоҷикистонро боз ба қуллаҳои баланд мебардорем. дар тобаи варзиши Спарта тайёрии худро барои ҷоми ҷаҳон ки дар Абу-Даби мегузарад гузаронда истодааст. Варзишгаро машқҳое ки барои функсионалка выносливостишон даркор аст дар як ҳафта 3 бор мо гузаронда истодаем. мақсади асосии мо бо мураббиён варзишгаронро бар ҷоми ҷаҳони Абу-Даби тайёр кардан ки бо сари баланд баромад кунанд, парчами мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистонро болои сар бардоранд. салому алайкум дӯстони азиз, Муҳаммад Наимов ҳастам. Имрӯз тавонистам бо тими мунтахаби Тоҷикистон таҷмав тамрин кардам
беҳад малакаи хуби варзишӣ доранд варзишгарони мо, ҳам дар гӯштинг, ҳам дар стойка. Ба ман хеле писанд омад. Ростӣ хеле ба ҳаяҷон расидам ман, ки тими мунтахаби мо бақувват аст. Дар бораи онҳо ман бисёр шунида будаму, аммо аз наздик надида будам. Имрӯз қоил шудам, ки дар ҳақиқат тими мунтахаби Тоҷикистон Таҷмав варзишгарони хуб доранд бо малакаҳои баланд, варзишгарҳои ҷавон, ва умедворам, ки онҳо дар мусобиқаи ҷаҳонӣ, ки дар Абу-Даби баргузор мегардад, ҷойҳои аввалро сазовор мегарданд ва ба онҳо муваффақият ман таманно мекунам. мо шаб рӯз кӯшиш дорем, ки дар чемпионати ҷаҳон ҷойҳои сазоворро ишғол намоем. мо кӯшиши малакаи зиёд мекунем, ки бенатиҷа барнагардем. бояд қайд намуд, ки дар рейтинги ҷаҳонӣ дар ҷои якум варзишгари тоҷик Хуршед Қудратов байни наврасон қарор дорад. Байни ҷавонон бошад Отабек Раҷабов, дар ҷои дуюм бошад Хуршедзода Беҳрӯз, яъне ҷои якуму дуюм байни ҷавонон дар рейтинги ҷаҳонӣ тоҷикон мебошанд. Байни калонсолон бошад дар рейтинг ҷои ҳафтумро Тоҷикистон ишғол мекунад.